нахи тавоноамонро дастгирӣ кунед ки миллати мо ҳамин чиза фаҳмад. олимоа дастгирӣ кунед, илмдора дастгирӣ кунед, ҳурматшон кунед, нақдшон бинед, анаҳмуноба таассуб кунед. олима, ҳунарманда, сарватманда, давлатдора, соҳибкора, ҳамин шахсе ки як ободӣ кардааст, шахсе ки як миллатамон ба хубӣ овардааст, вай сарфи назар шумо бояд вай ҳурмат кунед, вай бояд нағз бинед, вай бояд дӯст доред. Баъд ҳамон чиза худованд шумо ба додан мегирад. Не ки шумо бинед гӯед ки шумо бахилӣ кунед, чашми дидан надошта боша як соҳибкор ба, ёки як сарватманд ба, ёки як давлатдор ба. Ба куҷо шумо худованд ин чиза метиҳад? Нигоҳ кунед, я инсони хел баъзе бачаҳо мебиёнд пеш ман консултатсия дода дида истодиам, орзу мекунад ки сарватманд шавад, орзу мекунад ки давлатдор бошад, орзу мекунад ки бузург шавад. Не ки одновременно бо баробари ҳамин чӣ мегӯд? Честно кор кунӣ, пулдор намешӣ. Ин давлатдорон ин хела он хелан. Ҳамин мардуме ки имрӯз бой аст, аз ҳисоби дигарро бой шуда. Ман ҳамин хеле сараш ба ҳамин хеле фикрҳои хом. Шумо наметавонед ки якбора ҳам ин ман мехоҳам ки сарватманд шавам, не ки чашми дидан надорам одами сарватманда. Ман мехоҳам ки олим шавам, не ки олима ҳурмат намекунам, мегӯям хондагиҳо чӣ шудааст? Не, бародарон. Агар ки ману шумо халқма ҳурмат накунем, сарватманда ҳурмат накунем, давлатдорро ҳурмат накунем, олимо ҳурмат қадраш ба нарасем, миллатамо хароб шуда рафтан мегирад.